ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба ютуб канали ман. Дар навори имрӯза мехоҳам ба шумо дар бораи намин набори фем бо шумо ҳамсӯҳбат шавам. Набори фем дӯстони азиз ки ёдам мешавад, духтаракои азиз, аз синни соли гӯем ки 25 боло уже метавонанд намин набора истифода кунанд то гӯем ҳамин синни 35 солада, яъне аз 25 боло метавонанд истифода кунанд. Яъне касоне ки духтаро рӯшон маршина пайдо кардаги нестанд ва мехоҳанд ки пешгирӣ кунанд пӯсти рӯяшонро ва мехоҳанд ки рӯшон мулоимак бошад, яъне қоқ набошад. ҳамин набор барои ҳавои духтарои азиз. гӯем ки баъд и набор касоне ки масалан пӯсти рӯйшон сухоя ё ки камбини рӯйна метавонанд истифода кунанд. дӯстони азиз, набор айчи чиё дорад? Тонер дорад 150 мг духтаро, эссенсия дорад, эссенсияш 50 мг, крем вокруг глаз дорад 40 мг ва питательный крем, питательный крем 50 мг, баъд лосонаш 135 мг. дӯстони азиз, ҳозир камтарак мехоҳам бо маълумотем. пеш аз ҳама гӯем ки маҳсулоти компанияи Томи беҳад сифати олӣ доранд. махсус анамин набори фем дӯстони азиз сертификати дерматести Германия гирифтага. чӣ хел медонед, ин сертификати дерматести Германия бениҳоят барои контрол сахт нигоҳ медоранд. яъне дӯстони азиз контрола сахт нигоҳ медоранд. барои ҳамин намин сертификати дерматеста гирифта ва инчунин гӯем ки экселент, яъне ҳамин набор ҳамин звани экселента гирифтага. яъне чӣ маъно дорад экселент? яъне экселент ҳамин маъно дорад ки ҳамин чиз нағзайда, яъне отлично бо забони русӣ гӯем. ва чӣ хел гуфтем, ин набор дӯстони азиз 5 намуди гиалурони кислота дорад, пентанол дорад, баъд тирамид дорад ки ҳамаи ҳамин чизо дӯстони азиз пеш аз ҳама пӯсти рӯи шумо намемонад ки қоқ шавад, хушк шавад. пӯсти рӯи шумо хушрӯ нигоҳ медорад ва лифтинг амуртона нигоҳ медорад. ва вақте ки дӯстони азиз вақти пӯсти рӯ хушк монд, баъд тез маршина пайдо мекунад. барои ҳамоқа анамин набори фем ҳамон рӯи шуморо хушкшавӣ намемонад. тарзи истифода бариш дӯстони азиз, аввал рӯҳотонро хушкшо карда мешӯед, тоза мекунед. баъд истифода мекунед якум ай тонер духтаро. ай тонер, аввал ай тонер сар мекунед. хулоса чӣ мегӯям, бояд пӯсти рӯя тайёр кунед. пони сама ҷойро тонда вай мекунед, мешавад ки хай пӯсти рӯтонро тайёр мекунед. тонер уже успокоит мекунад пӯсти рӯя. баъди тонер дӯстони азиз эссенсия истифода мекунед. эссенсияш истифода мекунед. баъд ва инчунин дӯстони азиз бо маҳсулоти гӯем натурални чизҳо дорад. расша дар бораи экран мемонам, шумо метавонед бинед. баъди гӯем ки эссенсия, баъд дӯстони азиз метавонед ки анаи крем вокруг глазша истифода баред. баъди крем вокруг глазша духтаро метавонед ки масалан насагубида, баъд метавонед ки мобайни қош маршина кардаги бошад, яъне метавонед ҳамаҷода истифода кунед. яъне барои ҳамҷоя мешавад. хулоса барои насагуби мобайни қош, хулоса ҳамҷода мешавад истифода карда. баъд чӣ хел медонед, креми гӯем ки намин вокруг глаз хеле камакак мегирам. дӯстони азиз, гӯем ки вокруг глазда, насагубида ва мобайни қошда метавонед аз ҳамин крем истифода баред. крем вокруг глазша. баъди он дӯстони азиз метавонед ки лосонша истифода баред. ласон духтарои азиз, ин ҳам чунки кремай,
просто иҷа обуш бисёртараю, анамун маслаш камтарайда. Яъне вақте ки ласона карде уже диде ки ягон хел чӣ мегӯянд ша хел крема дӯстони азиз, просто тунуктарайда. Яъне гӯем равғанаш маслаш камтар да иҷаю, обуш бисёртарда. барои ҳамоқа масалан вақте ки ласонаш шакли дарутон дӯстони азиз диде ки уже басандагӣ мекуна, метавонед ки баъд анаин кремша истифода накунед. Вақте ки ласонша истифода бурдене ки диде ҳолиам рутони хеле ҳиссиёте накардесе ки вайштага мулоимак чиштага, яъне ки ҳолиам бо барои кремша кидан лозимай, метавонед ки баъд охирон этап анаин ласон вайша истифода кунед, кремша истифода кунед, питатин кремша дӯстони азиз. баъзе рӯҳое ҳаста ки беҳад хушкай, барои ҳамоқа метавонанд вайша истифода баранд, кремшам истифода баранд. Касоне ки чӣ хеле гуфтем рӯшон хушк нестай, хай вақте ки ласонша истифода бурдан, дидан ки уже всё, метавонанд ки дига истифода накунанд. Кремаш дӯстони азиз анамун обуш камтар гӯему, маслаш бисёртар, барои ҳамоқа и плотнитарай. дӯстони азиз, дар рӯтон меша ки ҳар шаб пӯсти рӯи шумо беҳад хушрӯ меша, нағд меша, лифтинги рӯтон хушрӯ меша. баъд таги рӯя сафед мекуна дӯстони азиз, равшани хушрӯ мекуна. бо пӯсти рӯятонро муҳофизат мекуна ки тез маршина пайдо накуна, доғ пайдо накуна. хулоса ҷавонак хушак пӯсти рӯи шумо нишон нигоҳ мекуна, эмин медора. Анамин навори имрӯза дар бораи анамин набори фен буд дӯстони азиз. Касони духтарои азиз дар кор боша, барои харидорӣ кардан метавонед номерои рӯи экранда нависед. Барои ҳамкорӣ кардан дӯстони азиз, номерои рӯи экранда нависед. тарзи кор кардан дар ширкати компанияи Томи ҳамашро меомӯзонам ва гӯем ки агар шумо нахоҳед кор кардан, метавонед ки ҳамчун покупател харидорӣ кунед. бо ҳамин навори имрӯза ба охир мерасад. Хай то наворҳои оянда.